Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Имрӯза видеода ман мехоҳам барои шумо нарху навои анамихе куртои духтагии комбахту хамелеона нишон диҳам ва фаҳмонам ки чанд пулиянд. Дариҷа анамихел комбахтову хамелеоно аз 160-170 сар мешава куртаи духтагиш то 200-250 сомона. Амҷа чӣ қадаре ки дида истодаед, ҳам украшения кардагиай пешакош, ҳам дигар хел духтагиай ҳар хела. Марҳамат, агар ба шумо дар кор бошад, метавонед ба мо нависед. Мо доставка дорем. Анаи комбахт хамелеонай. Бинед, ҳам комбахтай, ҳам хамелеон блеск дора. Бисёрам украшенияш хушрӯ кардагиай. Иҷада бо сетични ҳаст. Сафедаш сетичниай, поёнаш лавдоманӣ. Чихолаш тайёр. Пешакаш ҳам хел украшения дора. Нархошон чӣ хеле ки гуфтам, мисол қиматаш ҳами 250 сомонай. Дӯстони азиз, марҳамат, метавонед ба мон нависед. Касоне ки дар Тоҷикистон ҳастед, пас ин видеора ман аз корвони шаҳри Душанбе, тарафи Пажарка, якум дарвоза ба навор гирифтагӣ ҳастам, якум рияд. Анамин якум дарвоза, якум рияд ҳамааш анамихел куртои чакан, мисол куртои тоҷикии духтагӣ ва пойафзол дар ами якум рияд фурӯхта мешавад. Марҳамат, биёед бинед куҷояш ки арзонтарай, баъдан метавонед нарху наво карда харидорӣ намоед. Бинед навай комбахти патиш ғавс буд. Бисёрам хушрӯ, пати баланд дошт. Инаи рангошай, дӯстони азиз, бештар инора размерои аз 44 то 48-50 аними бузургда, мисол куртаи духтагӣ тайёра бештар пайдо карда метавонед. Бисёртар ҳамин размерҳо ҳаст. Размерҳои большимерка камтаракай назар ба ино. Инаи шифонам беҳад хушрӯ, чихол дора, ҳамаш сангчои оригинал, кори дастӣ. Марҳамат, агар хоҳед, метавонед нависед. Аз ин як донаяй нархи 250 сомон ба фикрам гуфт. Накладной кокеткаай. Бинед пешакаш чӣ хел хушрӯ додаштагиай. Худаш чихолуш ҳаст. Ино ҳамаш курта почаянд, дӯстони азиз. Яна иҷа бо инаи хел коричневи комбахт. Остинкалтош ҳам ҳастай. Комбахтои остинкалта. Агар барои шумо дар кор бошад, бинед. Чӣ остиндароз ва чӣ остинкалта пайдо карда метавонед. Марҳамат, биёед бозор корвон ва худи шумо аз наздик дида нарху наво карда харидорӣ намоед. Бори дигар такрор мекунам ки ҳамин куртои духтаи хушрӯ, мисол ҳамин комбахт аз 160-170 сомон сар мешавад. Нархи фурӯшуш дар бозор то 200-250 сомона. Ина бинед чӣ қадар ҳар хелаи рангошон ва ҳамашон пешакошон вай кардагиай. Ороиш. Марҳамат, ҳамин украшениё хучон вақте харидорӣ мекунӣ чӣ қадар қимат мешавад. Ҳамаш бо инора сангча задагиай пешакошонда. Инаи комбахт. Иш камака комбахти ваяй, пештаракояй. Ҳам комбахти мисол ҳозира ҳаст, ҳам пештарако. Аз анаи куртои вай кристианка пурсида буданд, дӯстони азиз. Ман хостум нишон диҳам. Ина марҳамат, ду се намуди ҳам хеле кристианкаҳо ҳастанд. Размерҳои майдаян некем. Нархошон аз анамин 60 сомон сар мешавад то 70-80 сомона. Набинед. Остинкалтош бисёртар ами кристианкаҳошона остинкалтаошон бисёрай. Остин дарозаш камтаракай. Остин дарозо аз паплино дигар хеле фасонашон. Ана иҷаям и аллакай дигар нуқтаи савдояй, вале ҳамано ҳамун якум дарвоза. Иҷада боз ҳаманамихе куртои хушрӯви комбахт, остин дароз. Инам ҳамихел нархошон, дӯстони азиз, аз 170 сар мешавад то 250 сомона. ҳам остинкалта дора, ҳам остин дароз дора. Агар хоҳед, метавонед ки дархост кунед ва мо равон мекунем. Набинед ҳамин комбахташ хушрӯ.
комбахтое ки мисол камакак пештаракаю хеле оддитаранд ва ё арзонанд. Айне ки ва ёшон хушрӯвай мисол ҳозираянд ва ё ҳамида 100-150 фурӯхта мешаванд. мебинед чи остин калта ва чи остин дароз дариҷа ҳаст. иҷедам бо украшенияи аҷоиб хушрӯ кардагиай пешакӣ кирта. Рангошонам рангои бисёр ҳам хушрӯ, ҳам фиолетовый, ҳам бинед серый дора, коричневый. Кадом ранге ки шумо мехоҳед, дӯстони азиз, пайдо карда метавонед. На марҳамат омада бинед ё ин ки аз мо дархост кунед ва ё баръакс хешу наздикона равон кунед, то ин ки ҳамин хел киртора ба шумо пайдо карда тавонанд. аз анамин якум дарвозаи корвон тарафи пажарка, дӯстони азиз, якум рияд. мебинед иҷада дигархе комбахтошам ҳаст. аз анавай паритовус бо коричневишам будай, ҳам фиолетовиш ва ҳам коричневӣ. салатви хушрӯ омада иҷада. ай сеточниёям ҳамин хел барои арӯсо агар ки чихолдоро хоҳед ҳастай. тамошобинони азиз, дар иҷа бошам ман мехоҳам барои шумо анами хел киртои чаканӣ қиматира нишон диҳам. аниқтараш ино надухтаанд, пора кардаги тайёрай, тоқишу туруш ҳастай, вале киртаву почааш пора кардагиай. фақат шумо метавонед инора харидорӣ карда ба размери худтон мисол дузонедша. нархҳои ино аз чихеле ба мо фаҳмониданд аз 180 сомон сар мешавад то 2500 сомона. беҳад киртои хушрӯванд, сифатошонам нағзай. акн о шахсоне ки бисёр вақт менависанд ки як бор чаканои қиматира нишон диҳед, барои аввал ман имрӯз тасмим гирифтам ки барои шумо бинед қиматтаракошам нишон диҳам, то ин ки агар дар кор бошад омада аз бозор бинед ва дарёфт кунед. инаи кабудша бинед чӣ қадар хушрӯ духтагиай, материалошонам материалҳои қиматияи инора. ози анаи зардам аҷоиб духтагиай, чӣ хеле ки гуфтум раваи ино, нархи ино аз анамин 170-180 сар мешавад то 2500 сомона. и вобаста ба анами материалшай, ба духтшай ва ба анами украшениёшон. шумо бинед ки ҳамхел материалҳо ҳаст. чаканои 170 сомона ҳаст, дӯстони азиз. анами хел мисол ҳамхел нусха доранд, вале сифати ваё дигар хелай. айне ки ҳозир дида истодаед, намедонам 400 сомон гуфти намудша. анаи намудошбо ҳаст. аз ҳамино бо 200 сомонаш ҳаст ки мисол ҳамхел муҳра дора, ҳамхел фасонай, вале материалаш дигар хелай, дӯстони азиз. чӣ хеле ки ба шумо ман фаҳмонидам, метавонед бинед омада инамин намудош мисол 170 сомай то 2500